Парвардигоро, Худо Карим, ҳар ки ро мурод ва мақсуд ва талаб ва ҳоҷат аст, Худоё, аз хазинаи раҳматат хайр бигардон. Илоҳ Парвардигоро, мусофирони роҳ ро, сафарашон ро Худо аз ҳама бало ва мусибатҳои сафар, ҷон ва молашон ро Худо дар амон нигаҳ бидор. Илоҳо, рӯзе аст ки ҳама арвоҳон умеди дуо доранд. Кадом касоне ки имрӯз дар тафсири Қуръон ва ҳадиси Паёмбар алайҳиссалом ва дар дуои ҷамъияти мӯъминин имрӯз ҷумъаро фаромӯш накарданд, Худоё, ҳама гузаштагонашро розӣ ва раҳмат кун. Илоҳо, дар қатори шумо мои мискинам, Худо падару модарамонро раҳмат кун, устозои покамонро Худо раҳмат кун. Худо ҳамаи шуморо, ҳамватанони азиз, дар ватан тинҷ, ором, баракат ва файз ва умр. Рӯзи Саиди Ҷумъа муборак, ҳамватанон ва ҳамзабонони азиз.